Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. Нахустин барномаи милитсия хабар медиҳад дар соли 2023-ро бо таманнои он оғоз менамоем ки ҳарчи бештар милитсия дар иҷрои рисолати касби муваффақ ва минбари барнома дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мусоидат намояд. Сароғоз ба сархати хабарҳои барномаи имрӯза таваҷҷӯҳ менамоем. Машғул шудан ба фолбинӣ сокини ноҳияи Ҷаббор Расуловро ҷавобгар намуд. На карты смотрю, потом на фотографии смотрю, какая у него судьба. Вот этот человек как разошелся с женой. Оқибати хусумату бадбинӣ миёни Тағову Ҷиян дар Зафаробод ба ҷиноят анҷомид. Ронандаи бадфеъл талаботи бозрасиро итоат накарда ӯро пахш кард. нафаре ки 3 сол дар ҷустуҷӯ қарор дошт, даст ба ҷинояти нашъаҷалобӣ зада ба даст афтод. сохтакории ҳуҷҷат ҷиноят аст. Боздошти ронанда бо шаҳодатномаи ронандагии қалбакӣ дар шаҳри Конибодом. Шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо аз фаъолияти милитсияи суғд дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти пурраи хабарҳо. Дар оғози барнома мо тасмим гирифтем вобаста ба фаъолияти хадамоти кинологии милитсияи суғд ба шумо маълумот диҳем. зеро сагҳои кофтуковии хизматӣ ҳамчун шарикдаст ба истилоҳ напарник ёрдамчии вафодори милитсия мебошанд. истифодаи сагҳои кофтуковии хизматӣ дар ошкорсозии ҷиноят, пайдо кардани из ва далели шайъӣ, дарёфт ва мусодираи махфигоҳҳои нигаҳдорандаи маводи мухаддир, силоҳу лавозимоти ҷангӣ аз анъанаҳои хизматие мебошанд, ки то ҳанӯз дар мақомоти корҳои дохилӣ идома дорад. дар рафти шиносоӣ бо фаъолияти маркази хадамоти кинологии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд бори дигар итминон ҳосил кардем, ки таваҷҷӯҳ ба тарбияи сагҳои хизматӣ коста нагардидааст. дар ин марказ сагҳои зотии рамӯзгиру зудромшаванда, бӯйгиру тезбин ба мисли овчаркаи немисӣ ва белгиягӣ, спаниели шикории русӣ ва англисӣ ва малинӯяи аврупоӣ нигаҳдорӣ шуда ба ҳайси корманди штатӣ омодасозӣ ва сафарбарии онҳо ба хизмат таъмин карда мешавад. сагҳои хизматӣ мо асосан мо дар ҷиноятҳои махсусан вазим истифода мебарем бо пайгирии изи гард, дарёфт намудани маводи муходира, дарёфт намудани силоҳи оташфишонӣ. мо чанд маротиба сагҳои хизматии худро барои дарёфт намудани маводи муходира бо дигар мақомото дар якҷоягӣ дар ҳамбастагӣ фаъолият бурдем, натиҷаи назаррас додагӣ ҳастем. дар ҳолатҳои зарурӣ якҷо бо корманди милитсия ҳамчун шарикдаст ба истилоҳ напарник сафарбарии сагҳои кофтуковии хизматӣ ба хизмат ба манфиати кор аст, бахусус барои пароканда кардан ва пешгирӣ аз бетартибӣ ва ошӯбҳои оммавӣ, ҳолатҳои пайдо кардани изи ҷиноят, дарёфти воситаи нашъадор, борҳо сагҳои дар ихтиёри маркази хадамоти кинологии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд қарор дошта, ки шумораашон ба 16 адад мерасад, натиҷа медиҳанд. албатта роҳнамоӣ ва тарбияи мутахассис кинолог, гузарондани машқҳои мунтазами тактикӣ имкон медиҳад, ки саги хизматӣ ба ҳадди касбӣ камол ёбад. саг бо тахаллуси гра инчунин барои дарёфт намудани маводи мухаддир ва барои дарёфт намудани маводҳои тарканда ва яроқи оташфишон истифода бурда мешавад. иҷрои фармони кинолог аз ҷониби саги хизматӣ натиҷаи тамринҳои мунтазам гуфта мешавад. дар маркази хадамоти кинологии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд асосан дар самтҳои пароканда кардани ошӯбу бетартибиҳои оммавӣ, изу пайгир, дарёфти воситаи нашъадор, силоҳу лавозимоти ҷангӣ сагҳои кофтуковии хизматӣ омода карда мешаванд ва ҳар яке аз сагҳои хизматӣ бо амалу рафтор таваҷҷӯҳи ҳайати гурӯҳи фаврии тафтишотиро ҷалб ва огоҳ менамояд, ки вобаста ба самти дар машқҳои тактикӣ тамрин дида далели шайъӣ пайдо кардааст. як рӯз аз рӯи нақша ба мо 4 соати дарсӣ барои тайёр намуда омода намудани сагҳои хизматии кофтуковӣ муайян карда шудааст. нозири кинолог ҳамавақт сагаш дар бараш дар дасти чап бошад. то 3 моҳ фармоишҳоро бояд ёд гирад. баъде ки фармоишҳоро ёд гирифтан уже метавонем ки мо сагро барои кофтуковӣ дигар гуна чизҳо, масалан маводи мухаддира, яроқи оташфишон, силоҳ, маводи тарканда то 6 моҳ
омӯзонем. барои обутоб ёфтани сагҳои хизматии кофтуковӣ дар баробари риояи реҷаи муайяну махсуси машғулият истифодаи таҷриба дар фаъолияти амалӣ зарур мебошад ва мақомоти корҳои дохилӣ ба ин самт диққати махсус дода хадамотҳои кинологӣ дар минтақаҳо ҳамчун сохтори таркибии милитсияи тоҷик таҷрибаи бойи хизматӣ доранд. мақомоти милитсияи ноҳияи Мастчоҳ ахиран изи ҷинояткореро пайдо намуд, ки аз чапдастиҳояш 6 нафар, 5 сокини ҷамоати деҳоти Обурдон ва як истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳия зарар дида буд. Аз гумонбаршуда Имом Маҳдӣ Фузайлов ном мебаранд. ахиран ба мақомоти милитсияи ноҳияи Мастчоҳ муяссар шуд, ки бо боздошти гумонбари силсиладуздиҳо Шаҳрванд Фузайлов Имом Маҳдӣ Убайдович соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи маҳаллаи Файзи Султонови ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Мастчоҳ, ки давоми зиёда аз 3 моҳ бо анҷом додани амалҳои дуздӣ ба 6 нафар, 5 сокини ҷамоати деҳоти Обурдон ва як сокини ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳия зарар расонида буд, идомаёбии тасарруфкориро пешгирӣ кунанд. Телефон гирифтига ҳам дагдаштан дидам, ки рист мекаш телефон мондига буд, зада шикастаму телефонро гирифтам рафтам. ҳолате ки 25000 сомони пул тасарруф кардем нақдо чӣ шуд? Такси бачиқати ман дар шаҳр рафт омада будам, як коғаз дод ман, гуфт дав пеш мошинаш ман хуи кардам, ки дав сандуқчаш мемона. Гирифтам як шода гуфтам монам, гуфт ҷиба дидам, ки дар ҳамонҷо пула маҳкам кардам, дар пеши вай мондам. Дар пеш мошин мондам, дар пеш мошин мондам. баъди 3-4 рӯзаш рафтам кушодам, шишаро шикаста, дари мошин кушода пулро гирифтам рафтам. ҳадафи дуздиҳо ва услуби содиршавиаш ҳарчанд гуногун буд, ба мисли тасарруфи маблағ аз 2 терминали пулгузаронӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Палдорак ва ҳудуди бозори марказии ҷамоати деҳоти Обурдон, пай дар пай ғайриқонунӣ ворид шудан ба мағозаи озуқаворӣ назди нуқтаи таъмини сӯзишвории Корвин ва тасарруфи маблағи дар хазина нигаҳдоришаванда, дар ду ҳолат дуздӣ аз дохили нақлиёти дар саҳни масҷиди ҷомеъ ба номи Муҳаммад Иқболи ҷамоати деҳоти Обурдон гузошташуда, милитсия тавонист ҷинояткорро баъди тасарруфи 25000 сомонӣ маблағ аз дохили сабукрави тамғаи Opel Zafiraи ронандаи кирокаш Ибодулло Шомирзоев, сокини кӯчаи Сафарови ҷамоати деҳоти Обурдон, ки дар назди манзили иқоматиаш аз ҷониби гумонбаршуда Фузайлов тасарруф гардид, чеҳраи аслии ҷавони чапдастро шинохта гардонад. мағозаи узқаворӣ назди нуқтаи таъмини сӯзишвории Корвин аз объектҳоест, ки зиёда аз 10 маротиба ҳадафи дуздӣ қарор гирифтааст. дар ҳар навбати ба пул эҳтиёҷ пайдо кардан гумонбаршуда Имом Маҳдӣ Фузайлов тавассути оина ворди мағоза гардида маблағи хазинаро тасарруф мекардааст. дар амом зарараш кулан аз 14 то 15 ҳазор аст. чун ман ҳисоб кардагам 12 маротиба ё 13 маротиба дуромидам. чун баъди 4 ё 5 маротиба дуромидам ба фаҳмидам, ки масалан мехелад. барои чӣ барои ин бехатарии мағозатон шумо яго чораҳо наандешид? Масалан, трезорро решотка накардед, яго сигнализатсия намудед? камераҳо буданд, фақат сигнализатсия ки баъдан часпонам, баъд аз ин ки фаҳмидам ки мехелад. ошкор гардидани ҷинояти мазкур аз он шаҳодат медиҳад, ки ҳар бадрафторӣ ва амали зиштро оқибаташ беобрӯист. нисбати гумонбаршуда бо дастрасии талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. вайрон намудани дахнопазирии манзил бо оқибати ҷароҳатрасонӣ ҳолати ҷиноятиест, ки Шаҳрванд Акбар Буриев истиқоматкунандаи ноҳияи Зафаробод содир намуда ба дасти милитсия афтод. ӯ дар пайи хусумати шахсӣ воридии манзили истиқоматии тағояш гашта, бо истифода аз олоти буррандаи досткала соҳибхонаро мавриди латукуб қарор додааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Зафаробод барои содир намудани ҷинояти дахнопазирии манзил бо оқибати ҷароҳатрасонӣ дар асоси талаботи моддаи 147 кодекси ҷиноятӣ нисбати Шаҳрванд Буриев Акбар Орзубекович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Абдураҳмони Ҷомии ноҳия парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбаршуда аз сабаби номуросоӣ бо тағояш Шаҳрванд Содиқ Ибрагимов соли таваллудаш 1979 ва мавҷудияти хусумату бадбинӣ нисбати охирон санаи 27 декабр бо олоти тезу буррандаи досткала мусаллаҳ гашта, тахминан соатҳои 5 субҳ
ба суруғаи зисти ӯ воқеъ дар кӯчаи нақибхон туғрали шаҳраки зафаробод омада дидаву дониста ки тағояш бо аҳли оила хоб буданд, бо мақсади тарсонидан ва ҷазодиҳӣ ба ҳуҷраи хоби онҳо дохил гашта дар баробари таҳдиду зӯроварӣ бо истифода аз олоти бурранда соҳибхонаро мавриди латукуб қарор додааст. гурт қатир бирён кардам, дидам, аниқ шинохтам. Баъд ҳамон табарча овардагим қатир дар рӯйш задам. Якта. Ҳамон вақт метонистам мегирахтам, лекин як гапам барои гуфтанам дар кор буд. ҳамон ки баъд мардумонро хонаи худашон тинч намомонӣ ҳамонро гуфтам. ҳамон натиҷаи ин муноқиша ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштани соҳибхона ва ба беморхона бистарӣ шудани ӯ мебошад. иқдоми ҷиноятӣ саҳифаи доғдоре дар сарнавишти гумонбаршуда Акбар Буриев гузошт, зеро ӯ дар содир намудани ҷинояти дахнопазирии манзил ва сӯиқасди одамкушӣ гумонбар ва бояд подоши амалашро назди қонун бинад. идомаи барнома. Сокини ҷамоати деҳоти Шуғноби ноҳияи Ховалинг Муҳаммадулло Шарифов наздик 1 килограмм воситаи нашадорро ба шаҳри Исфара овард ва кирдори ҷиноятиаш аз назари милитсия пинҳон намонд. ин дар ҳолест ки гумонбаршуда аз моҳи октябри соли 2019 инҷониб барои содир намудани ҷинояти роҳзанӣ дар ҷустуҷӯ қарор дошт. ҷинояти нашаҷалобе ки махкумоти милитсияи шаҳри Исфара ошкор ва аз гардиши ғайриқонунӣ 960 грамм воситаи нашадори намуди ҳашишро мусодира кард, амали ба ҷомеа хавфноки Шаҳрванд Шарифов Маҳмадулло Раҳматуллоевич соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Шуғнови ноҳияи Ховалинг мебошад, ки барои содир намудани ҷинояти роҳзанӣ дар шуъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Хатлон нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, аз моҳи октябри соли 2019 то ба ин ҷониб дар ҷустуҷӯ қарор дошт. далели мазкур бори дигар воқеият доштани дар озодӣ будан ва беҷазо мондани ҷинояткор барои ҷомеа хатар дорадро тасдиқ менамояд, зеро кирдори минбаъдаи Муҳаммадулло Шарифов собитгари он аст ки беҷазо мондан идомаёбии бадрафторию ҷинояткорӣ аст. ҷавонон ба ин кор даст назананд, ман аз кардае ки пушаймонам. аз ҷумла он нашро ба шаҳри Исфара дастрас намудед. ҷинояти Хатлон. ҳаваси бо роҳи муфт ба даст овардани даромади пулӣ нақшаи рӯзгордории гумонбаршуда Шарифов буд ки дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи шаҳри Исфара ин ҳадафи ҷиноятиро барбод дод. акнун ӯро зарур аст дар баробари муомилоти ғайриқонунӣ 960 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш барои ҷинояти қаблан содир намудаи роҳзанӣ назди қонун ҷавоб гӯяд. ҷинояти дигар ба муқобили ҳаёту саломатӣ дар шаҳри Таравшан ба қайд гирифта шуд. ронанда Мамур Шарипов талаботи нозири бозрасиро дар хусуси риояи қоидаи ҳаракати роҳ итоат накарда нақлиётро ҷониби корманди бозрасии давлатии автомобилӣ ба ҳаракат дароварда дидаву дониста қасдона ӯро пахш менамояд. оқибати чунин бадрафторӣ ба чӣ анҷомид? аз гузориши навбатӣ маълумот гиред. фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ пеш аз ҳама барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ, танзими ҳаракат ҷиҳати таъмини бехатарӣ дар ҷодаҳои нақлиётгард нигаронда шуда ҳамарӯза новбаста аз вазъи боду ҳаво ё хатарнокӣ ба ҳаёту саломатӣ дар минтақаҳои ба онҳо вобасташуда кормандони бозрасӣ фаъолият мебаранд. ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳ хуб медонад ки хизматбарии ин сохтори таркибии мақомоти корҳои дохилӣ аз ҳар ҷиҳат ба манфиати ҷомеа аст ва аз ин рӯ муваззаф мебошад ки талаботи қонунӣ ин намояндаи ҳокимиятро қатъиян риоя намояд. мутаассифона ҳолатҳое низ ҷой дорад ки баъзе аз ронандагон дар баробари нодида гирифтани машаққати хизматбарӣ талабу роҳнамоии корманди бозрасии давлатии автомобилиро риоя накарда дидаву дониста қоидаситезӣ менамоянд. чунончи санаи 28 декабри соли 2022 тахминан соатҳои 9:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами давлатиаш 5565 AK02 Шарипов Маъмур Акбарович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи деҳаи вогати шаҳри Таравшан зимни ҳаракат дар хиёбони Исмоили Сомонӣ ҳудуди бозори марказии шаҳри Таравшан яке аз мавзеъҳои сермошин ва тамбашавии мунтазами нақлиёти доштаи шаҳри мазкур талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда воситаи нақлиёташро зери аломати манъкунандаи роҳ нигоҳ медорад.
ҳангоми аз тарафи нозири калони хадамоти роҳбонии шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истарафшан лейтенанти милитсия Эҳсон Муҳиддинов талаб намудани ҳуҷҷатҳои ронандагӣ ӯ аз додани шаҳодатномаи ронандагӣ саркашӣ намуда кӯшиши ҷойи қоидавайронкуниро тарк намуданд карда новбаста аз оне ки корманди бозрасии давлатии автомобилӣ дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт нақлиётро ҷониби ӯ ба ҳаракат дароварда дидаву дониста қасдона ӯро пахш намуда ҷои ҳодисаро тарк менамояд. Дар натиҷа корманди бозрасии давлатии автомобилӣ ҷароҳати шикастаи узви пой ва дигар осеби ҷисмонӣ барои ҳаёту саломатӣ хавфнок бардошта бо кӯмаки шоҳидони ҳодиса ба беморхона дастрас карда мешавад. дар прокуратураи шаҳри Истарафшан нисбати ронанда Шарипов Маъмур Акбарович бо моддаи 328 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ронанда Шарипов айни ҳол ба ҳабс гирифта шудааст. бо кирдори худ ронанда Маъмур Шарипов ҷинояти дар моддаи 328 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ гардида истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимиятро содир намуд. қисми дуюми ҳамин модда ки нисбати ронандаи қоидаситезу бадрафтор тафтишоти пешакӣ бандубаст намуд ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 солро муқаррар кардааст. бо истифода аз шаҳодатномаи қалбакии ронандагӣ идора намудани воситаи нақлиёт сокини шаҳри Конибодомро ҷавобгар намуд. ин ронандаи қоидаситез баъди оне ки бо ҳукми суд ба муҳлати 5 сол аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт маҳрум мешавад ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳандаи сохтакоришударо истифода бурда гумон надошт ки милитсия ин ҳолатро муайян мекунад. нозирони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом зимни хизматбарӣ ва назорат аз болои иштирокчиёни ҳаракати роҳ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Патар ҳуҷҷатҳои ҳолати техникии автомашинаи танбаҳи Opel Astraи аломати қайди давлатиаш TG 1977 MM02 таҳти идораи ронанда Абдуллоев Анвар Мамурҷонович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Патари шаҳри Конибодомро санҷиш намуда сохтакории ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳанда аз ҷониби ӯро ошкор намуданд. ронанда дар ҳақиқатан соли 2021 сол аз тарафи суди шаҳри Конибодом дар ҳолати мастӣ яъне ба муҳлати 5 сол аз идора кардани воситаи нақлиёт маҳрум карда шуда будааст. мо аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо моддаи 336 яъне протоколи маъмурӣ тартиб додем. шаҳодатномаи ронандагии қалбакӣ бо дараҷаи Б барои идораи нақлиёти сабукравро гумонбаршуда Абдуллоев дар Федератсияи Россия ба даст оварда онҷо истифода ва баъди бозгашт аз муҳоҷирати меҳнатӣ мехост дар Тоҷикистон истифода барад, аммо ин усули ғайриқонунӣ кор надод. Зеро кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Конибодом ҳанӯз соли 2021 қоидавайронкунии дағали ӯ дар ҳолати мастӣ идора кардани автомашинаро ҳуҷҷатгузорӣ намуда огоҳ буданд ки бо ҳукми суд Анвар Абдуллоев 5 сол аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум карда шудааст. Россия рафтам ҷа 5000 бигирифте прави сохта гира категория Б пули рубли Русия 5000 гирифтам инҷа истифода бурдам 4-5 мен сони инҷа ва омдам Тоҷикистон бе бо ҳамон прави сохтагӣ ки ҳайкарам як бор ҳайкар ҷумҳурии Тоҷикистон чанд вақт истифода бурдам шаҳодатномаи қалбакиро як бор бо амали ғайриқонунӣ идораи воситаи нақлиёт бо шаҳодатномаи баръало қалбакӣ шаҳрванд Анвар Абдуллоев талаботи меъёрҳои дар моддаи 340 кодекси ҷиноятӣ муқарраршударо вайрон ва нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. Фарқ ва муайян кардани шаҳодатномаи қалбакии сохтакоришуда аз шаҳодатномаи аслӣ барои кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ мушкилие надорад, зеро онҳо мунтазам аз курсҳои махсуси такмили ихтисос гузашта нозикиҳои самти фаъолияти худро меомӯзанд. Кормандони бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом ҳамарӯза ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ, таъмини талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва назорати вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар минтақаи маъмурӣ сафарбар мешаванд. суҳбату вохӯрӣ бо ронандагон, ошкор кардани қоидавайронкуниҳо, бахусус қоидавайронкуниҳои дағал дар самти фаъолияти хизматӣ натиҷаи ҳамин гуна корбариҳост. кадом намуди қоидавайронкунӣ кардед ки бозрасии шуморо боздошт кунад? вақти машқ шуда мошина дар ҳолати мастӣ куҷо ба мошини идора кардед? нақлиёт ба ки тавр дошт? нақлиёти худам айкарам
هم در شهر یک کارگاه رو دیدم. همین کردار شما درست بود؟ از کدام نمود جزا تعیین کرد سودیا با شما؟ 15 روز حبس ماموری محکم کردن. 5 سال پروانه محکم کرده رشد کردن. охири моҳи декабри соли 2022 ва моҳи январи соли 2023 муайян кардани ду ҳолати сархушу маст идора кардани воситаи нақлиёт аз ҷониби сокинони шаҳри Конибодом тасдиқи ин гуфтаҳост. валентина мирзабаева истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти гулхонаи ноҳияи ҷаббор расулов ба сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ машғул шуда ба дасти милитсия афтод. ном бурда ҳуҷраи манзили истиқоматиашро ба утоқи корӣ табдил дода бо усули пешгӯии тақдир тавассути қарта ва бо ваъдаҳо аз омади кор то бахткушоиву табобат бо истифода аз ҳар гуна ашёҳои сахту карахт ба муроҷиаткунандагон хизматрасонӣ мекард. оиди тобиши мардумфиребӣ доштан ва дуруғу фиреб будани сеҳру ҷодугарӣ ё хизматрасониҳои ғаразноки баъзе аз нафарони бо ном фолбину мушкилкушо ки насилаву қайтармагар гузоришҳо дода мардумро аз оқибати чунин гумроҳӣ огоҳ намоем ҳам боз шахсиятҳои нав аз худ дарак медиҳанд ки бо паҳн намудани овоза дар хусуси гӯё метавонанд бо истифодаи қувваи ғайб ва сеҳру ҷоду тамоми муаммо ва мушкилоти оилавӣ иқтисодию иҷтимоии шаҳрвандонро осон намоянд. бар ивази хизматрасониҳои пулакӣ барои авҷ гирифтани чунин гумроҳӣ ҳиссагузорӣ менамоянд ки дар бисёр маврид ба хонавайронӣ ё ба ҳар гуна амалҳои ношоиста даст задани шаҳрвандон мешавад. кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҳамин гуна машғул шуданд ба сеҳру ҷоду ва фолбинии шаҳрванд. мирзабаева валентина яковлевна соли таваллудаш 1957 истиқоматкунандаи деҳаи саричашмаи ҷамоати деҳоти гулхонаи ноҳияи ҷаббор расуловро ошкор намуданд. ном бурда дар хонаи истиқоматиаш гӯё ба манфиати шаҳрвандон чорасозӣ мекарда бошад бо усули пешгӯии тақдир тавассути қарта ва бо ваъдаҳо аз омади кор то бахткушоиву табобат бо истифода аз ҳар гуна ашёҳои сахту карахт ба муроҷиаткунандагон хизматрасонӣ менамуд. На карте смотрю, потом на фотографии смотрю, какая у него судьба. Вот этот человек как разошелся с женой. У него болезнь. Вот это я им говорю, вот эти нанитки делаю, они им помогают. برای چه اومدید اینجا؟ برای خانواندم. از کجا فهمیدید که این کس با فولبینی مشغوله؟ نکته بگم. даҳҳо нафар шаҳрвандон бо умеди мушкилкушоӣ дар муносибатҳои рӯзгордорӣ назди хонаи мирзабаева дар навбат меистоданд ва ашёҳое ба мисли саргин ва пашми саг, козаи замбур, риштаҳои ҳарранга, шам, сӯзан ва дигар ашёҳои сахту карахт, предмет ё олоти мушкилкушое маҳсуб мешаванд, ки ба фикри фолбинзан мушкили мардумро осон мекарданд. албатта бо истифода аз дуоҳои сеҳргарӣ, ки ба Валентина Яковлевнаи ғайбдон қобилияти ирсӣ мебошад. Я на карте открываю, там что, болезнь выходит или деньги не дают. Вот это все я потом делаю на эти нитки. Вы знаете, что в территории Таджикистана запрещено этим делом заниматься? А что я сделаю, если у меня это как по наследству? зимни коркардҳои оперативӣ тасдиқ гардид, ки барои бедор кардани муҳаббати шавҳар ё гарм намудани муносибат Валентина Мирзабаева аз як нафар зани 43 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 500 сомонӣ маблағи пулӣ гирифтааст. барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб ва нисбати ҳуқуқ вайронкунанда ҷарима ба андозаи 2560 сомонӣ таъин шудааст. қоидастезии ронанда дар шоҳрои Конибодом Хуҷанд ба рух додани садама бо оқибати марг мусоидат кардааст. дар ин бахши барнома ҳодисаи роҳу нақлиётиеро манзур намуда умедворем, ки хатои дигарон интихоби роҳу равиши дурустро ба ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳ нишон медиҳад. дар минтақаи Суғд аввалин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ дар соли 2023 ки талафоти ҷонӣ дорад дар роҳи мошингарди Конибодом Деҳмой ба қайд гирифта шуд. санаи 5 январ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами давлатиаш TG9800 TG02 Аҳмадҷонов Амирҷон Амонҷонович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Конибодом ба самти шаҳри Хуҷанд дар километри 26-уми роҳи мошингарди Конибодом Деҳмой аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда мувозинати идоракуниро гум карда ба канори роҳ баромада чапа шудааст.
дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти мазкур донишҷӯ духтари 19 сола истиқоматкунандаи шаҳри Исфара ҷароҳати ҷисмонӣ барои ҳаёту саломатӣ хавфнок бардошта ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ба кулли иштирокчиёни ҳаракат риояи қоидаҳои ҳаракати роҳро тавсия намуда бо нигаронӣ аз суръатафзоӣ ҳангоми дораи воситаи нақлиёт таъкид менамояд ки ронандагон набояд ба ин гуна қоидаситезӣ дағал роҳ диҳанд, зеро оқибати он нороҳаткунанда хоҳад буд. дар интиҳои барнома ҳаминро қайд карданем ки бо сари баланду чеҳраи кушод озоду осуда зистан замоне дастёб аст ки амалу рафтори шахс солеҳу созанда ва қонунӣ бошад. ҳайати шахсии милитсияи Суғд риояи қонунро тарғиб намуда чун ҳамешагӣ ба шумо зиндагии босаодатро таманно дорад. то дидори навбати хайр.